салом, бист сабаб барои харидани ин пойафзол. Супер сабук ҳангоми роҳ гаштан эҳсос намешавад. дуюм, пойро намесӯзонад ва намехарошад. ҳатто дар гармӣ пой арақ намекунад. чаҳорум, тарроҳи замонавӣ ва зебо. панҷум, ба ҳама либос мувофиқ меояд. бо либоси расмӣ ва ҳам рӯзмарра мувофиқ аст. сифати баланд бо нархи дастрас. нархи аҷиб, ҳамагӣ 200 сомонӣ. бениҳоят бароҳат, гӯё ки бо пой мепарад. барои ҳар рӯз мувофиқ аст. ба пойҳои паҳн низ мувофиқ меояд. пойро зебо нишон медиҳад. барои ҳама сину сол мувофиқ аст. барои роҳгардӣ бозор ва меҳмонӣ, барои кор ва тафреҳ яксон мувофиқ аст. ба пойҳо оромӣ мебахшад. пӯсти пойро намесӯзонад ва захмӣ намекунад. ранги классикӣ бо ҳама либосҳо меравад. баъд аз чанд соат низ пойро хаста намекунад. аз паси чанд бор пӯшидан ҳам шаклашро гум намекунад.